ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш-ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашту мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба ҳисаби мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Яка мошини фурӯшӣ ҳаст баъдро Opel Vectra A аст ки соли 1993 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотораш мегад простой эконом 1.6 литр, коробкаш механика, саистани мошин мегад нахаду бе ягон камбудӣ. Як сола ҳуҷҷат мегад дорад, 4та калпак, 4та балонаи нав хадавой, салоншам тоза, магнитофон ҳама ҷош кор мекунад. Мошин мегад нахада бе ягон камбудӣ. 97 солам бошад, ки саисташ ранги 94-95 бадоно ки мошин мегад хела дасти як одамда гаштаги камбудиша нагуфтян. Хоб сирошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ бародарон, бо арзонтар мешавад. ин мошин дар ноҳияи Темурмалик Советскида қарор дорад. рақамо вавилоншон аст кор мекунад ва рақамо мегафоншон, ҳарду рақамошон 24 соат кор мекунад. одамоне ки мегад наличи сумкати мехара мега бо арзон муомилаи хуб када метия мега соҳибшон. марамат хай маълумоти бештар шагар мошини бе расход бе камбудӣ хай бо қатишон чақчақ кунед бо арзонтон мекунад. лайкора гузоред, чӣ хуб мошине ки ба шумо дар дар комментари нависед. мо мошинаи гуфтагишон ҷудо када баҳри шумо омода када пешкаш мекунем. дуюм эълони имрӯза мо аст дӯстони азиз, номери фурӯшӣ аст ки 409 аст ки золотои номер бадон азиз, яъне ки чӣ хели худон десен 409 регион 01 ҳамаш ҷа ҳаст. ин ҳамин номер фурӯшия мега сирошна бо нархи 11000 сомонӣ. бо арзонтар мекунем мега ин номер дар шаҳри Душанбе дар номтон яъне гузаронда метиям мега ҳамира бо арзонтар мекунем, ё ки ягон дар тирезаҳои пластики ҳам боша мега нав алиш мекунем. хай кадоми то ки ҳам хеле вариант дошта боша пешниҳод кунем. кадоми сумкати мегирам мега арзон мешавад. 409 дӯстони азиз ки номери бениҳоят хуб аст ки барои мошинои худтон, барои мисол молодёжни будан. на рақамошон аст, рақамои мегафони Тоҷикистон ва рақамои расия WhatsApp пайваст доранд. арзонтар мекунем мега марам дига маълумот шагирем ин номеро дар Душанбе занг занем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Daiwon Nexia аст ки светои навхали шампански золотисти соли 1996 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш мега 1.5 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. 4та балон мега нав аст, 4та электропакет, 4 дискаҳои престиж, салоншам тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мега нахаду хай камбудиша нагуфтам. сирошна мега фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ бародарон азиз. бо камтар дига мега савдо мешавад, танҳо дар назди капоти мошин ба телефон мега савдо накунед. ин мошин дар шаҳри Хоҷанди Бостонӣ қарор дорад. номерошон TCL. кадоми шумо ки мехаред дар назди капот мега ягон сом муомила мекунем. агар Nexi савдо нашуда боша, метавонед ки шумо рафта дар ҳамин Хоҷандида мисол муомила када гиренша. дигар маълумоти пурша занг дар пурса лайкора гузоред ва силкаи навори моро дар васаи имо чиз дорем падлисаш кунем. чорум мошини фурӯшӣ аст баъдрон Toyota Camry аст ки SK соли 46 американка, соли 46 2008 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш мега 2.5 литр, коробкаш механика, саистани мошин мегад нахаду бе ягон камбудӣ. 4та балон мега нав, 4 диска, танировкаш мега нав кадагӣ, мошин мега ягон камбудӣ надорад. канцадар электропакет танировка ҳамаш сирок дорад. мошин мега американкай SK бе ягон камбудӣ, бе ягон расход мега соҳибшон. нархи мошина мега 75 та гуфтем. нархи ахироша дига ягон сомон арзон намеша мега сирошна пул дара кора бародарон. нархи ахироша мега илтимос занг назанам 75000 сомон нархи ахироша бародарон дига ягон сомон мега арзон намеша. ин мошин дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. кадоми шумо дар ҳамин нарх хариданӣ ки боша, рақамошо дар поини видео мегафон аст, метавонед дига маълумотоша гирем. агар шумо давахали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан намхи дошта бошед, метавонед ки сурат маълумот шода кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. лайкора занед, дареғ надоред, навора полни худ падлисаш кунед.
Панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саибадрон Mercedes-Benz C-классаки C-чка соли барои 6 1998 солаки бензинга сардаш кор мекунад. Моторош мега 8 литра, коробкаш механика, сайстани мушин мегад нахаду. Мошин 4 диска, 4 балони 80%, 9 моҳи дига ҳуҷҷат, кондитсионершам кор мекунад мега соҳибшон, ҳуҷҷат, кондитсионер ҳамаш 100%. Мошина хай балонашам 80%, диска дорад. Мошина срочно мегад мефурӯшад бо нархи 45000 сомонӣ. бо бисёре баъд не камтар мегад муомила мешавад танҳо дар назди капоти мошин. Ин мошинам дар шаҳри Душанбе пойтахт қадоки 98 соли Бадрон. кадоми шумо агар харидори аниқ бошед марамат дига маълумот гиред тоқа сум мегад алишна мешавад тоқа вариантҳои сумкатӣ. ина чи хеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардем ки мисол сечка ҳамихе мошини арзон аш баҳри шумо арзон аст. мисол Кемри буд архи бо сечот агар бо Кемри аст ва ахирда бо арзонтар Кемри ҳаст. лайко разане навора падисаш кине. шашум мошини фурӯшӣ аз Саибадрон бояд таъсири ВАЗ 21015 ҳаста ки мошинои советский молодёжни светои серебристи. соли барои 6 2003 солае ки бензин газ дорад. авиамотораш 5 литр, коробкаш механика. мошин мега бадо дар ҳолати хуби техника не ки расход дорад. ҳолаташ хесхоза мега не ки расход мекунад намедонам то чанд қадар. мисол хай дар навор ҳамаш маълум аст ки мошин расход талаб. балонош пластмаса 3 диска дорад. салоншам тоза, фақат мисол нарӯшка берун хеле камтар расход дорад. Бадрон хай то чанд сомона намедонам. нархи мошин мега 7500 сомонӣ аст. бо камтар муомила мекунем. ин мошинам дар территорияи шаҳри Хуҷанда қарор дорад. шаҳри Хуҷанди Бӯстонӣ. кадоми шумо агар ки мехаред хай расход доред рақамошро дар поини видео нависагаст марамат тамос гирифта пурра маълумотша гирен. шумо дар махалли мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира бошад метавонед ки сурат маълумотша равӣ кунед. мо фурӯшда рекламада албатта мегузорем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саибадрон бояд тайга аст Mercedes-Benz C-классаки C-чка серебристи соли барои 6 1995 ҳаста ки бензин газ ҳардаш ҳаст Саибадрон. моторош мега 8 литра, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин 4 та калпакои худаш аст, 4 балони 60%, 4 та электропакет, салоншам тоза, магнитофонамаш кор мекунад. мошин мега дар нархаш арзанда мега 95 сол срочно мега тоқа суми холи дар кора. ин мошин дар ноҳияи ёвонда қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 30000 сомонӣ мега баъдон лекин нархи ахиронша дига арзон намешавад. 30000 сомонӣ нархи ахирша мега беҳуда мега занг назанен нороҳат накунен. кадоме ки дар ҳамин нарх мегирам мега омадад аз ёвон бинам ҳамин нархи ахиронша баъдон. рақамоти селшон нависагаст кадоми шумо харидани бошед марамат хай ба маълумоти бештарша аз рақамошон гирен. аз шумо хоҳиш дорем ва боварӣ дорем ки лайкотонам мегузорем ва силикаи навори моро дар васаб имутон падисаш мекунед. чӣ мошине ки мехаридаги бошед баъдон дар комментария нависед. мошинаи гуфтаги шуморо ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саибадрон Toyota Corolla ҳаста ки дубайский светои сафед соли барои 6 2008 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош мега 8 литра, коробкаш механика, сайстани мошин мегад нахаду беҳтарин. мошин баъдон дубайска ва мега ки як даст гаштага мега соҳибшон 4 моҳи дига танировка дорад, 9 моҳи дига ҳуҷҷат, 4 та покришка мегад, пачка мегад, балон мегад, покришкоша нав задага аст, яъне ки бе ягон гаштага мега соҳибшон 100% ва 4 диска дига электропакет, кондитсионер кор мекунад. мошин мегад ҳама ҷош 100% заводӣ кор мекунад, ягон камбудӣ надорад. мошин баъдро бозам такоша як дастгаштага ва дубайска ҳама ҷош мегад чизош танировка ҳуҷҷат срок дорад. нархи мошинам мега 75 та гуфтасем бо камтар дига муомила мешавад. ин мошинам дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. одамоне ки мега намехаранд нороҳат накунанд чунки одами коргарам фақат одамони харидор мега омада аз пеш бинанд ягон сӯ муомила мекунем. рақамо телефоншон мегафон 75 мошин дар территорияи Душанбе. лайкора занед навора падисаш кунед. нӯҳум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саибадрон Mercedes-Benz C-классаки бояд тайга светои сафед соли барои 6 1994 ҳаста ки бензин газ сардаш кор мекунад. мотор 8 литра, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бадрон электропакет дорад, 4 та ҳамон калпакои худаш, радной краска, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошина бадрон хай кам будиша нагуфтиянд. срочно мега мефурӯшад бо нархи 33000 сомонӣ бо камтар дига арзон мешавад. ин мошин дар шаҳри Ҳисорда қарор дорад. мошин мега савдо мешавад мега не ки танҳо дар пеши капоташ мега чақчақ савдо муомила мекунем. ва кадоми шумо дӯстон аз агар сечка 94 сол светои сафед дар кор бошад рақамошон дар поини видео мегафона кор мекунад. 33000 сомонӣ аст. мошин дар шаҳри Ҳисор муомила дорад. марамат занг занед.
мошини фурӯшӣ аз сарбаҳадорон бояд тайга аст Toyota Camry аст ки соли бароишаш 2007 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. Моторош мегӯяд 2.4 литраи коробкаш автомата сайстани мошин мегӯяд нахада камбудиша нагуфтиянд. 4 баллон мегӯяд 70%, 4 диска, электропакет, кондитсионер, салон тоза, чихол, ҳамаш сатфед, номери транзит, радной краска сафед, хадавоям дорад. Нашуд ҳуҷҷат ич ягон маълумотош нест, хайбу кадомитон мехарен маълумотои пурра ва аниқша аз рақамошон мегирем. Нархи мошина 72500 сомонӣ гуфтаанд, бо арзонтар мешавад. Ин мошин дар территорияи Конибудом қарор дорад. 72500 сомонӣ одамони харидори конкретна мегӯяд бо арзон муомила мекунем. Мошин дар ноҳияи Конибудом на рақамои тисяшон навистага аст. аз шумо илтимос дорам ки одамоне ки намехиранд мегӯяд ради интернет нороҳат накунанд, барое ки одамони коргаранд вақти хутона вақти ваё мегӯяд нагиранд. дӯстони азиз, лайкора занен даряқ надорем, навора дар ватсап имо чиз дорем, полни худ подлисаш кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбаҳадорон Opel Astra F аст ки дар кузофи седан светои намхели алюминий сфед серебристи соли бароишаш 1994 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Моторош мегӯяд простой 1.6 литри экономник, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуб қарор дорад баҳадорон. мошин мегӯяд 4 диска, 4 баллони 80%, запаска, дамкрат, мисол салоншам тоза, магнитофон ҳама ҷош кор мекунад. мошин мегӯяд яъне тоза гаштаги аст, чихеле ки дар навор дар суратҳо мебинед. моторшам хуба мегӯяд, камбудиша нагуфтиянд. срочно мегӯяд пул далкора мефурӯшад бо нархи 26000 сомонӣ бародарон бо муомила дорад. ин мошинам чихеле ки дар навор навистага аст, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рақамои телефоншон мегафон аст. одамоне ки наличи мегӯяд мехаранд, мисол сумкати муомила мекунанд мегӯяд арзон қада метиҳем. ин абадон чихеле ки шумо дар комментария хоҳиш карда сиданои арзонтар састани сосамон барои шумо арзон аст ки бо ҳамирам арзон то қада метиҳанд, яъне ки муомила дорад. марҳамат, дига маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбаҳадорон бояд тайга аст Toyota Camry аст ки сайстани тоза соли бароишаш 2007 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош мегӯяд 2.4 литраи коробкаш автомата сайстани мошин мегӯяд бениҳоят тоза. 4 баллон мегӯяд нав аст, 4 диска, электропакет, кондитсионер, кожни салон, радной краска сиёҳ аст. 7 моҳи дига мегӯяд танировка дорад, 7 моҳи дига ҳуҷҷат. хадавои мошин мегӯяд дуруни ами шарда гаштаги аст, бе ягон камбудӣ, бе расход. тоза мегӯяд ягон камбудиша нагуфтиянд. 2007 сола неки сайсини ранги 2009-8 бори хел метобадрон. неки мошина мегӯяд нархи ахирон шуд, дига арзон намегӯяд. нархи мошин 84 та мегӯяд, дига арзон намешавад, барое ки мошин мегӯяд ранги сайстани вагония мегӯяд бе ягон расход. ин мошин дӯстони азиз дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. хай кадоми шумо агар тони қати шумо савдо карда, агар хоҳем мисол ягон муомила кардан, бо як бор дига занг мезанед. неки нархи ахирон шуда гуфтаги аст, соҳибшон беҳуда нороҳат накунанд. ин бо 12 мошини фурӯши бадон. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.